дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. муовини якуми сарвазири ҷумҳурии тоҷикистон бо мушовири махсуси сарвазири ҷопон мулоқот намуд. имконоти сайёҳии тоҷикистон дар покистон муаррифӣ гардид. дар душанбе маркази нефрология ва гемодиализ ба истифода дода шуд. оғози сохтмони майдончаи варзишӣ ва маркази варзишиву солимгардонӣ дар ноҳияи айнӣ. вохӯрии муовини якуми сарвазири ҷумҳурии тоҷикистон ҳоким холиқзода бо ҳайати ҷопон таҳти роҳбарии мушовири махсуси сарвазири ҷопон узви палатаи намояндагони парлумон акихиса нагашима баргузор гардид. хабар медиҳад амид ховар. зимни суҳбат доир ба масъалаҳои муҳими рӯзномаи муносибатҳои дуҷониба ва бисёрҷониба аз ҷумла оид ба ҳамкорӣ дар доираи муколамаи осиёи марказӣ ҷопон табодули афкор намуда. ҳоким холиқзода иқтидори бузурги густариши ҳамкории дуҷонибаро дар соҳаҳои тиҷорат, иқтисод, сармоягузорӣ, илмию техникӣ ва фарҳангию гумнитарӣ таъкид намуд. ҷонибҳо аз густариши ҳамкории тиҷоратию иқтисодӣ давоми солҳои охир ёдовар шуда, нақши комиссияи муштаракии байниҳукуматӣ оид ба ҳамкории иқтисодӣ ва илмию техникии тоҷикистон ва ҷопон, инчунин аҳамияти таҳкими ҳамкорӣ дар татбиқи минбаъдаи лоиҳаҳои муштараки иҷтимоӣ, иқтисодӣ ва инфрасохториро таъкид намуданд. мусоҳибон ҳамчунин ба ҷанбаҳои калидии равобити фарҳангиву гумнитарӣ аз ҷумла дурнамои рушди ҳамкорӣ дар бахши фарҳангу санъат, маориф ва сайёҳӣ таваҷҷӯҳ зоҳир карда, ҳавасмандии худро ба таҳкими минбаъдаи муносибатҳои тоҷикистону ҷопон иброз доштанд. имконоти сайёҳии ҷумҳурии тоҷикистон дар намоишгоҳи байналмилалии сайёҳии Pakistan Travel Mart 2025 дар шаҳри Қаройчи, ҷумҳурии исломии Покистон муаррифӣ карда шуд. иттилоъ медиҳад Амид Ховар бо истинод ба Кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон. дар намоишгоҳ гӯшаи сайёҳӣ вобаста ба муаррифии зарфияти сайёҳии Тоҷикистон ташкил гардида, таомҳои миллӣ ва рақсу сурудҳои тоҷикӣ пешниҳод шуданд. раиси Кумитаи рушди сайёҳӣ Ҷамшед Ҷумахонзода бо вазири фарҳанг, сайёҳӣ ва мероси қадимии музофоти Синди ҷумҳурии исломии Покистон Саид Зулфиқор Али Шаҳ вохӯрӣ ва масъалаи ҷалби сайёҳон ба ҳарду давлатро баррасӣ намуданд. ҳамчунин бо мақсади муаррифии бештари маконҳои сайёҳии Тоҷикистон ва ҷалби ҷаҳонгардон байни ширкатҳои ватанӣ ва ширкатҳои покистонӣ вохӯрӣ доир гардид. дар шаҳри Душанбе маркази нефрология ва гемодиализ ба истифода дода шуд. иттилоъ медиҳад Амид Ховар бо истинод ба Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон. маркази нефрология ва гемодиализ барои дастрасии гирифторони бемории музмини гурдаҳо ба диализ хизмат менамояд. дар марказ ки бо таҷҳизоти ҳозиразамони тиббии истеҳсоли давлатҳои пешрафтаи ҷаҳон таъмин мебошад, барои беморон тамоми шароиту имконоти мусоид фароҳам оварда шудааст. бояд гуфт ки дар маркази нефрология ва гемодиализ дар як вақт ба 10 нафар ва дар як шабона рӯз то ба 30 бемор диализ гузаронида мешавад. дар шаҳре ки Зарафшон дуи ноҳияи айнӣ бо иштироки раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода ба сохтмони майдончаи варзишӣ ва маркази варзишиву солимгардонӣ санги асос гузошта шуд. иншооти варзишӣ дар доираи корҳои ободониву бунёдкорӣ ба истиқболи 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон тибқи дастуру ҳидоятҳои пешвои муаззами миллат сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷониби корхонаи шахтаи Фониахноб бунёд карда мешавад. зимни оғози корҳои сохтмонӣ таъкид гардид ки бунёди майдончаи варзишӣ ва маркази варзишию солимгардонӣ дар деҳоти дурдасти ноҳияи айнӣ барои тарғиби тарзи ҳаёти солим ва ҷалби наврасону ҷавонон ба варзиш муҳиму саривақтӣ мебошад. зимни сафари корӣ ба ноҳияи айнӣ раиси вилояти Суғд дар деҳаи Сангистон, рафти сохтмони Кӯдакистон ва маркази фарҳангию фароғатиро мавриди таваҷҷӯҳ қарор дод. мувофиқи лоиҳа бинои Кӯдакистон аз 2 ошона ва таҳхона иборат буда барои фарогирии 120 нафар пешбинӣ шудааст. маркази фарҳангию фароғатӣ бошад аз 1 ошона ва таҳхона иборат аст.
тибқи лоиҳа дар дохили бино тарабхона, сехи дӯзандагӣ, коргоҳи пойафзолбарорӣ, толори варзишӣ, сартарошхона, толори ҳусн ҷойгир карда мешавад. ҳамзамон зимни сафари корӣ ба ноҳияи айнӣ бо иштироки раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода дар шафати роҳи деҳаи Сангистон ниҳолҳои ороишиву ҳамешасабз шинонида шуд. маъракаи ниҳолшинонӣ дар ноҳия муташаккилона идома дошта. то имрӯз дар шафати роҳҳо ва заминҳои назди ташкилоту идораҳо беш аз 2000 бех ниҳол шинонида шудааст. дар поёни сафари корӣ роҳбари вилоят собиқадори хизмати давлатӣ Ҳасан Ҷураев ва оилаи Тошевҳоро аёдат кард. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.